охирин рӯзҳои гарми тирамоҳи 90-уми боғи ҷонварони шаҳри Прага, пойтахти ҷумҳурии Чех, пур аз тамошобин аст. Наздики 5500 нафар кӯдакону калонсолон дар як вақт ба тамошои садҳо намуд ҷонварони нодири ин боғи маъруф омаданд. баъди бо сабаби пандемия беш аз 1 сол баста будани дарҳои боғ, он тадриҷан боз шуд ва ҳоло танҳо барои ворид шудан ба хонаҳои зимистонаи ҷонварон шумори маҳдуди тамошобинон бо ниқоби тиббӣ иҷоза доранд. вале ҷонварон на парвои пандемия доранду на аз тамошобинон меҳаросанд. ҳамсарони кенгуруву 2 кенгурузодаашон зоҳиран баъди хӯроки нисфирӯзӣ бехушона дар канори ҳам ёзидаанд. ҳаққи ворид шудан ба хонаи тобистонаи кенгуруву тамошои онҳо як таҷрибаи нав ва бесобиқаи боғ аст. вале ин мурғи қошуқдаҳон фурсатро аз даст надода бо ороиши бадан машғул аст. авлодҳои ӯ аз Флоридаи офтобианд ва дар хонаи имрӯзааш Аврупои Шарқӣ бояд аз гармии нодири поёни тирамоҳ ба хубӣ истифода кунад. лабҳои бузурги қошуқмонандаш дар хушк кардани ҳарпари зебои танаш кӯмак мекунад. ин ҷонвар номи аҷиб дорад. даррандаи австралиягиро ба хотири шаклу табиаташ шайтони тасманӣ ном доданд. шояд ҳам то ҷое лоиқи номаш бошад. фламингои гардандароз гурӯҳӣ зиндагӣ мекунад. дар ин оилаи серҷамъият ҳама масъалаҳо бо машварат ҳал мешавад. филҳои осиёӣ як ифтихори дигари боғи ҷонварони Прага ҳастанд. аввалин филҳои осиёӣ ба ин боғ ҳанӯз соли 1933 оварда шуданд ва аз он замон инҷо чандин насли нав бузург шудааст. нигоҳубини онҳо мутобиқ ба табиаташон аст. аз сардӣ метарсанд ва мисли зарофаҳои африқоӣ аз ҳоло ба хонаҳои зимистонаашон кӯчидаанд.